бо фазилати субҳ мо рӯзи навро истиқбол мегирем ва дар санаи нави таърих зиндагӣ мекунем. оё дар субҳ бо фазилати ин рӯзи накӯй мо чӣ гуна зиндагӣ хоҳем кард ва таъсири табиат ба волидагии рӯҳияи мо чӣ гуна аст? мавзӯи зайлро доктор маҳмудҷон кабирӣ пайгирӣ мекунад ва ӯ ин лаҳза дар меҳмонии барномаи субҳ қарор дорад. инсон ҷузъе аз табиат аст ва бояд аз назми табиат қафлона бошад ва бо назми табиат худро мизроб кунад, яъне ҷӯр кунад. барои ҳамин ки агар ки субҳ дамид бояд инсон бедор бошад, чунки дар ҳақиқат олимон ҳам исбот карданд ки шуоҳои якуми офтоб зарядноки манфӣ ҳастанд ва ба одами хоб ки агар биафтанд онҳо метавонанд саломатии ӯро ноҷӯр созанд, вайрон кунанд. ва яке аз фазилатҳои субҳ ҳамин аст ки бо назми табиат инсон ҳамоҳанг мешавад ва ҷузъе аз табиат мешавад. нороҳатию бемориҳое ки дар инсон сар мезананд аз он аст ки инсон аз табиат берун мешавад ё ки ба назми ӯ рост нест. аз ин ҳисоб рост шудан ба назми табиат ё ки чӣ хеле мегӯянд мизроб шудан, ин беҳтарин фазилатҳои субҳ аст. фосилаи субҳ чӣ қадар вақтро ташкил медиҳад? субҳ акнун аз он ҳисобе ки аз рӯи нуқтаи назари астрономия ситорашиносӣ карданд, ҳамагӣ 15 дақиқа давом мекунад, вале фазилати ӯ, он баракату он нур, он обу ҳавое ки дар субҳ ҳаст 40 дақиқа давом мекунад. ва ҳамзамон ин 15 дақиқае ки мо онро пешвоз мегирем дар давоми рӯз, яъне 24 соат моро ҳамроҳӣ мекунад барои табихуш доштан дар зиндагӣ, бо дилу нияти нек саргарми зиндагии хубу хуш будан. ҳамзамон маҳмудҷон, дар саҳар реҷаи махсус бояд инсон бояд дошт барои варзиш, барои тановул, барои сайру гашти саҳарӣ, барои корҳое ки ҳаррӯза мо дар зиндагӣ талабот дорем. чунин ҳаст, дар ҳақиқат инсон бояд тайёр бошад ба он чизе ки рӯбарӯ мешавад дар рӯз ва омили асосие ки инсон рӯзро нағз мегузаронад, ин фикрҳо ҳастанд. инсон чун бедор мешавад, вақте ки ҳуш боз бедор мешавад, шукри худо ва ватани амну ободро кунад. чунки амнияте ки ҳаст, ин сабаби он аст ки инсон озодона фаъолият кардан метавонад ва фикри нек, фикри солим сабаби он мешавад ки гуфтори ӯ, он чизе ки бо забон меёрад, солим мегардад ва чун гуфтор солим гашт, инсон метавонад рафтораш ҳам солим бошад, яъне ҳам ба худаш, ҳам ба аҳли оилааш, ҳам ба ҷамъияташ фоида биёрад. ва чун заҳар ки хест ва аз фикри нек ки сар кард, албатта бояд чашмони худро машқ диҳад, бадани худро аз нафаси тоза таъмин кунад, машқҳои нафасӣ кунад. баъди он машқҳои варзишӣ ҳаст, албатта шустушӯ ҳаст ки инҳо баданро тайёр мекунанд пай дар ҳам равиши бедоршавии бадан ки ним соат давом мекунад ва пурра баъди ним соат майнаи сар бедор мешавад ва баъди тановул инсон асосан равоншиносон чунин машқро пешниҳод мекунанд ки дар назди оина бо худаш як суҳбате мегузаронад ки худашро тайёр мекунад, табашро хуш мекунад, фикрҳояшро нек мекунад, рӯзи худро тасаввур мекунад ки чӣ хел бояд гузарад. ва дар ҳақиқат исбот карданд олимони ин соҳа ки чунин воқеаҳое ки инсон онҳоро пеши хотир меорад ва хоҳиши бо онҳо вохӯрдан ё чунин воқеаро шудан ҳаст, онҳо мешаванд. ва мо бошем чунин пешниҳод мекунем ки инсон бояд ба қалби худ ҳамсӯҳбат шавад пеш аз он ки ягон фаъолияте мекунад дар рӯз ва худро тайёр кунад ва иродаи худро қавӣ кунад ва эҳсосоти худро ба даст гирад, ақли худро самт диҳад. дар ҷомеа бояд инсон пеш аз ҳама чӣ гуна ба ташаккули ҷисмӣ фикрии худ аҳамият диҳад ки ӯ дар ҷомеа шахси лоиқ бошад, сазовор бошад ва мардум ба ӯ эҳтиром дошта бошанд. барои эҳсоси мо, ҳаяҷони мо дӯсти муҳаббат лозим аст.
меҳру муҳаббат ва дӯстӣ кардан. барои ақли мо дониш лозим аст ва дар маҳфилҳои одамони олиму маҳфилҳое ки донишатро пурра мекунанд, ба монанди мактаб, ба монанди донишкадаву донишгоҳҳо, ба монанди маҳфилҳои илмӣ, ё ки ба монанди он касоне ки дар ҳар куҷое ҳар одаме ки чӣ кореро накунад шогирд дорад, ки ба ҷои худ тайёр мекунад касеро ки оянда кори ӯро давом диҳад, ки рӯҳи худро бардам кунанд. Ин вобаста аст аз он ки инсон бо табиат, бо қувваи нерӯи табиат ҳамоҳанг мешавад. дар шоҳроҳи ба инсони комил дар расидан, яъне бо сиришти накухиёлӣ, накукорӣ бояд маҳвари инсон ороста бошад ва дар ин кор ҳам иқдом пайваста кардан дар кор. хуб дар ин маврид албатта хулқу одоби ҳамида, рафтори хуби инсон як мақоми манзалати асосӣ дорад. хуб боз ба саҳар бармегардем. дар саҳар падару модар, фарзандон бояд дар муҳити хонавода бо субҳ чӣ гуна гуфтугӯ дошта бошанд ва тарбияи фарзанд, атвол бояд чӣ гуна бошад, ки бо фазилати саҳар дар муҳити хонаводагӣ тарбия ҳам як нақше дошта бошад. инсон ба ғайр аз он ки боз масъулиятҳои корӣ, масъулиятҳои ҷамъиятӣ дорад, боз нисбат ба ҷамъият, нисбат ба оилаи худ, нисбат ба он касоне ки атрофи ӯро гирифтанд, албатта як масъулияти, як вазифае дорад. ва агар нисбат ба ҷамъият корҳои нек кунаду вале хонаи худро тинҷ накунад ва фарзандони солимро ба ҷамъият надиҳад, он кори неки кардаи худро фарзандони бадаш метавонанд вайрон кунанд. пас аз ин лиҳоз яке аз масъулиятҳои калони инсон ин ҳуҷайраи ҷамъият, оиларо, ки ҳуҷайраи ҷамъият, сиришти ҷамъияти мо ҳаст, онро дуруст тарбия кардан аст ва дар баробари он ки худаш ҳам чунин корҳоро мекунад, ин чизҳоро ба наздикони худ, ба фарзандони худ ҳам бояд тавсия диҳад. агар касе ки накунад, нисбат ба худаш корҳое накунад ки саломатиашро нигаҳ дорад, фикрҳои нек кунад, созандагӣ қувваҳоро дар худ ҷамъ кунад, нисбат ба ҷамъият хайрхоҳ бошад, нисбат ба одамон меҳрубон бошад, агар инҳоро накунад, фарзандони ӯ ҳам намекунад. андешаи солим доштан ва ватанро самимона дӯст доштан, вафодор будан ба меҳан, яъне он фикрҳое ки инсонро ба мақсад мерасонад, ба саломатӣ таъсир мусбат расонда метавонад. яъне ки фикри солим ва саломатӣ чӣ гуна таъвам аст? инсон ҳамчун ҷабандаи гирандаи фикр аз муҳити ноосфераи сфераи ақлии ҷамъият ва кураи замин аст, ё ки инсонҳое ҳастанд ки фикрро тавлид мекунанд ва онро дар фазо мепартоянд ва мувофиқи талаб инсонҳо аз берун ӯро монанди антенни телевизор мегиранд. ба вақте ки инсон талаботҳое дорад ки ин фикрро мехарад аз бозори фикр, дар он вақт ин фикрро хоҳиш пайдо мешавад ки амалӣ кунад ва хоҳиш ба он оварда мерасонад ки инсон амал мекунад, корҳои махсусеро мекунад ки ин фикрро амалӣ кунад ва амалҳое ки пай дар ҳам чанд вақт такрор мешаванд, онҳо ба одат меоранд ва инсон одат ки кард, одат характер, хулқу атвори инсонро муайян мекунад ва хулқу атвори инсон тақдирашро муайян мекунад. агар инсон бад бошад, душманаш зиёд аст. пас аз ин бармеояд ки инсон агар нек бошад, хулқу атвори хуб ва созандагӣ бошад, ӯро дӯст медоранд, муҳаббат доранд ва ин муҳаббат як муҳофизате мешавад дар гирди ӯ аз ҳар гуна офату балоҳое ки масалан дар фазо, дар табиат ҳастанд. пас аз ин бармебиёяд ки инсон агар фикри некро парвариш мекунад, солим ҳаст, ин фикр созанда ҳаст, бар зарари дигарон нест, он вақт тақдирашро ба тарафи некӣ мебарад ва дуруст қайд кардааст пайғамбари гиромӣ ки амалҳои нек умрро дароз мекунад. бо фазилати саҳар мо бархурди ҳам рӯҳӣ ҳам ҷисмии мо аст бо моҳтоб, яъне меҳр бо офтоб, хуршед ва фазилати саҳар. ва ин фазилати саҳар моро чӣ роҳнамоӣ мекунад ба зиндагӣ? аз қабули инсон аст. чун инсон бихезад ва шукр кунад ва қабул кунад он чизе ки дар атрофаш ҳаст ва ризо бошад аз он чизе ки бо ӯ шуда истодааст ва кӯшиш кунад ки дигаргуни беҳбудиҳо дар зиндагии худ биёрад,
дар он вақт албатта мебинад чизҳои нағзро, онҳоро дарк мекунад, хушбахтиро ҷамъ мекунад ва зам мекунад. вале вақте ки инсон чун саҳар мехизад ва мушкилотро мебинад ва зиддиятҳои гуногунро дар худ ҷамъ мекунад ё ки нафрату кинаҳоеро ҷамъ мекунад ки сабаби ҷамъшавии ӯ дар сиришти ӯ мешаванд, он вақт албатта мушкилоти зиндагӣ ба сари ӯ мебиёяд. яъне ки вобаста аз инсон аст ки чӣ хел мизроб аст, ба хушбахтӣ ё ба бадбахтӣ. дар фазилати саҳар будан аз он истифода бурдан боз чӣ гуна ба инсон таъсири мусбат дорад? табъи инсон хуш мешавад, чун барвақт мехезад, эҳсосоташ, муҳаббаташ бедор мешавад. ё ки субҳ гӯё ки монанди модаре ҳаст ки боғӯш мегирад фарзанди худро ва гӯё ки одами барвақт хиstaро боғӯши худ мегирад. чун ақл ки бедор шуд ва мавҷҳои лозимиро гирифт ва ҳавои тозаро нафас гирифт ва ранги субҳро ба худ ҷабид, ақл бедор мешавад. ва барои рӯҳ он аст ки махсус нерӯҳо ва энергияи махсусе дар субҳ ҳаст ки агар ӯ ба рӯҳи инсон ҷабида шавад, инсон тамоми рӯз ба нерӯ ба қувват ҳаст ва тамоми рӯз мондашавиро ҳис намекунад. аз ҳошияи суханои шумо бармеояд ки бо нури субҳ будан дар кор, нури субҳро истиқбол гирифтан дар кор. андар боби фазилати субҳ доктор маҳмудҷон кабирӣ бо шумо хеле суҳбати хотирмоне доштанд ва албатта агар мо яке аз фазилати субҳро имрӯз дарёб накардем, албатта хушбин хоҳем буд ки пагоҳ ба он дарасем.